Салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо шукронаи худосозем хубем. Дар каналмон чанд қабуд видео набуд. Имрӯз хостум ҳамин хоҳара як дастгирӣ кунем. Видеое ки барои кор дар компанияи Фаберлик аст баҳри шумо пешкаш кунам. Занҳои хонашин марҳамат, касоне ки кор мехоҳад кардан дар хона шишта дар назди кӯдакҳо ва ба кор бо рӯи хона машғул мешавад. Марҳамат, кори беҳтарин барои занҳои хонашин. Барои кор кардан ба шумо ягон документ дар кор нестай ва маълумоти пурраро метавонед дар ҳамин номерои болои экран буда нависед. И хоҳари азизмон мефаҳмона, агар ки нахоҳед кор кардан, шумо метавонед маҳсулотҳое ки дар ҳамин рӯи экран дида истодаед, ҳамаш аз ҳамин компанияи Фаберлик аст. Метавонед заказ кунед ба хонаи худ. Ҳар як зан орзуи ин чизое ки дар рӯи экран ҳастаи ҳамеҳоро дорад. Барои ҳамун ба шумо пешниҳод мекунем, дӯстони азиз, аз тамоми маҳсулотҳо ин компания бой мебошад ва ба ҳама дастрас шуда метавонад. Новобаста шумо дар кадом давлатед, дар Тоҷикистон, Русия, Ӯзбекистон, Туркия фарқ надорад. Барои ҳамин марҳамат, кори қулай ва беҳтарин барои шумо, занҳои азизи хонашин. бонувони азиз, агар шумо дар ҷустуҷӯи ҷойи кор будед, пас ин маълумот маҳз барои шумост. Ширкати Фаберлик барои хонумон имкон медиҳад, ки аз хона истода кори худро дар реҷаи дилхоҳ пеш баранд. ширкат кормандони худро бо музди маоши баланд ва тӯҳфаҳои гуногун ҳавасманд мегардонад. шумо метавонед вақти худро ҳам дар назди фарзандону пайвандон гузаронед ва ҳам бо кори дилписанди худ, ки тариқи телефон онлайн сурат мегирад, машғул шавед. Инчунин бонувони донандаи забони ӯзбекиро ба кор даъват мекунем. Ба қайдгирӣ ва омӯзиши кор ройгон мебошад. Барои маълумотҳои бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. имконияти хубро аз даст надеҳ ва ҳамкори ояндаи мо шав.